яхчол нигоҳ доштам. баландии бисквити ман 6 сантиметр аст ва ҳозир ман мехоҳам онро ба 4 тақсим кунам. ва барои ин кор ман одатан аз 2 китоб истифода мекунам. баландии ғафсии китоб 1,5 сантиметр аст, то ки ҳар як қабати ман ба 1,5 сантиметрӣ ва росту дуруст биёянд. ва барои ин аз корчаи махсуси бисквитбурӣ истифода мекунам ва ҳамон гуна ки мебинед ба 4 тақсим ки баландии ҳар як қабаташ 1,5 сантиметри аст баробар шуд ва акнун барои крем кардан омода аст. ҳоло барои дохили торт крем омода мекунем. барои ин ба мо 400 грамм панири хомаи лозим аст, 50 грамм ва ё агар ширинтар хоҳед каме бештар ҳам метавонед илова кунед. 50 грамм пудрашакарӣ лозим аст ва 100 грамм хома, 25 грамм какао лозим аст. какаоро аз 20-25 грамм зиёдтар наандозед, зеро ки крем оҳиста оҳиста ранг мебарорад ва метавонад аз ҳад рангаш сиёҳӣ бад шавад ё талхтар шавад. барои ҳамин 20-25 грамм кофӣ аст. хуб, крем омода шудааст. тортро беҳтар аст дар қолаб ҷамъ оварӣ кунем ва барои ин бисёр хуб мешавад агар гирди қолабро коғази равғанин андозем, то ин ки сифати кори мо хубтар биёяд. ва акнун ба ҳар як қабати бисквит қандоб мемолем ва крем мемолем ва ҳамин хел қабат ба қабат. барои қандоб 1 пиёла шакар ва 1 пиёла обро ман қаблан ҷӯшонида будам. ҳамин 2-3 дақиқа ҷӯшад кофӣ аст. ва акнун ки сард шуд, ба ҳар як қабати бисквит қандоб мемолем ва крем мемолем ва ҳамин хел то охир ва баъдан онро то субҳ дар яхчол нигоҳ медорем. крем барои болои торт. барои ин ба мо 100 грамм маска лозим аст. маскаро пештар аз яхчол мебарорем то мулоим шавад ва 100 грамм маскаро бо 100 грамм пудрашакарӣ то сафед шуданаш бо ҳамзани барқӣ лад мезанем ва баъдан ба он 400 грамм панири хомаӣ илова мекунем ва ҳамаро 2-3 дақиқа ҳам мезанем ва 100 грамм шоколадро бо 1 қошуқ какао илова омехта карда ба кремамон илова мекунем. агар шоколати шумо шоколати талх бошад, зарурати какао андохтан нест. ва ҳамаро омехта мекунем 5 дақиқа ва хуб крем омода аст. хуб субҳ шуд, тортро аз яхчол баровардам ва бо креме ки омода кардам болояшро мемолам. онро росту ҳамвор карда боз ба муддати 5-6 соат дар яхчол мегузорам ва бештар ҳам истад хубтар аст, зеро ки ҳаво имрӯзҳо хеле гарм аст ва кор кардан бо крем ҳам каме душвортар буд ба ман.